салом ба мухлисони бошгоҳи барселона. рӯзои наздик барселона бо ширкати спотифи бояд шаҳрнома бандад ва расман онро эълон намояд. тибқи хабарҳои охир логотипи ин ширкат дар либосҳои варзишии барселона аз ҷумла дар либосҳои тамринияшон низ ҷой мегирад. баъзам ин ширкати спотифи номгузории майдони варзишии камноуро низ дар салоҳияти худ қарор медиҳад. шаҳрнома бо ин ширкат ки бо тарҳи 4+1 яъне ки 4 сол бо имконияти давом додан барои 1 соли дигар ба имзо расонида мешавад. барои барселона наздики 57-60 миллион евро дар 1 сол фоида меорад. мегузарем ба хабарҳои муҳим. муҳофизатгари канори чапи Аякс иброз намуд ки орзу дошт дар барселона бозӣ кунад ва дастаи Аяксро барои монеи амалӣ гаштани орзуи ӯ шудан сахт танқид кард. Хави Жоан Лапортро розид кард ки то муҳлати анҷом ёфтани шаҳрномааш Дембеле дар бозиҳо иштирок намояд. Лионел Месси ба футболбозони барселона хабар додааст ки дар ПСЖ мутобиқ шудан барояш хеле мушкил аст. ин ҳама хабарҳо дар видеои имрӯза. аз шумо дӯстон ҳамавақт лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш как всегда мощни мегузарад. дӯстон, аз имрӯз сар карда дар топ-5 чемпионатҳои аврупои бозиҳо сар мешавам ва яке аз рақобатҳои асосии ин ҳафта ин бозии Барселона бар зидди Атлетико Мадрид мебошад. оё дастаи каталонӣ метавонад дар майдони худ қасдии худро аз мадридиҳо гирад? инро танҳо мо пагоҳ хоҳем фаҳмид. тамошои ин ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барса. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. муҳофизатгари канори чапи Аякс Николас Талиафико ба суоли рӯзноманигор ки оё аз Аякс ранҷидааст ки нагузошт трансфераш ба Барселона амалӣ гардад, чунин посух дод: бале, ман аз Аякс ранҷидам. маълум аст ки ҳар замоне ки Аякс ба ман ниёз дошт, ман аз бозӣ кардан даст намекашидам ва тамоми нерӯямро барои ин даста дар майдон сарф мекардам, ҳар гоҳе ки аз ман инро талаб мекарданд. медонам ки вазъият хуб набуд ва нав мо нисфи мавсимро пасисар кардем, вале дар маҷмӯъ ин кор ба ҳамаи мо зарари худро мерасонад, зеро ман имкони ба мақсадҳои худ расиданро надорам ва Аякс монеи амалӣ гаштани орзуи ман мегардад. дар зиндагӣ бояд имкониятҳои хубро аз даст надиҳ ва орзуи ман бозӣ кардан дар чунин дастаи ба мисли Барселона буд, вале Аякс ба ман кӯмак накард. аз рӯзи аввал маълум буд ки онҳо ба ман кӯмак карданӣ нестанд ва онҳо футболбозро водор месозанд дар баъзе мавридҳо фикр кунанд ки оё беҳтар он нест ки ба ҷои тамоми ҳастии худро барои даста сарф кардан барои беҳбудии худ амалӣ намоӣ. мақсади асосии Талиафико аз ин суханон он аст ки дар 4 соле ки муҳофизатгар дар дастаи Аякс баромад мекунад, ҳолатҳое буданд ки бо сари кафида бо айнак дар бозиҳо иштирок мекард ва ҳатто ҳолате буд ки буҷила ки пояш варами калон дошт ва ӯро пурсиданд ки бозӣ карда метавонӣ ё ин ки не. дар ҳамин ҳолатам ба хотири Аякс Талиафико саломатиашро дар майдон қурбон мекард ва бозиро давом медод ки эҳтимоли шикастани пояш мавҷуд буд. боварӣ дорам ҳоло имкони охиронро аз даст надодааст ва Барселона тобистон бори дигар кӯшиши ба имзо расониндани ӯро мекунад. ниммуҳофизатгари ҷанҷолии Барселона Усман Дембеле имкони иштирок кардан дар бозии навбатии Барселона бар зидди Атлетикоро пайдо кард. сармураббии даста Хави президенти бошгоҳ Жоан Лапортаро розӣ гардонид ки Дембеле то охири муҳлати шаҳрномааш дар бозиҳо иштирок намояд. муҳлати шаҳрномаи Дембеле бо Барселона тобистони имсол ба анҷом мерасад. Хави ба Дембеле ултиматум гузошта буд ки ё ӯ шаҳрномаашро бо Барселона давом медиҳад ё ин ки дигар дар Барселона ҳеҷ гоҳ бозӣ намекунад. бо вуҷуди ин тамоми пешниҳодҳои Барселонаро оиди давом додани шаҳрнома Дембеле қабул накард. дар авзанаи трансферии зимистона низ Барселона мехост ки ӯро фурӯшад, вале пешниҳодҳои дигар дастаҳоро низ Дембеле қабул накард ва иброз намуд ки то охири шаҳрномааш Барселонаро тарк намекунад. Томи нақшаҳои Барселонаро ҳамагӣ як бозингари курнамак барбод дод. ҳатто ба ӯ пешниҳод карданд ки ҳамин ҳозир шаҳрномаро бо ӯ қатъ кунанд ва то замони дастаи нав пайдо карданаш ба ӯ як ҷузъи маошашро пардохт мекунанд. вале ин ҳам Дембелеро қаноатманд накард. агар Дембеле бо Барселона дар ин муҳлат титулонӣ масхарабозӣ намекард ва сари вақт мақсадашро мегуфт, Барселона кайҳо боз ӯро мефурӯхт ва фонди маоши футболбозонро ихтисор намуда дилхоҳ футболбозро ба даста меовард. вале ин хиёнаткор ба дастаи Рим ва Боруссия Дормунд хиёнат карда буд. ба Барселона ҳам кард ва ба дастаи ояндааш низ мекунад. чуноне ки мегӯянд, саг аз гӯҳхӯриаш ҳеҷ гоҳ намемонад.
ҳамлагари ПСЖ Лионел Месси ҳангоми сафараш ба Барселона бо Серхио Бускетс ва Жорди Алба дар яке аз тарабхонаҳо дидорбинӣ намуд ва баъдан Хави низ дар вохӯрии онҳо илова гардид. Месси ба онҳо хабар додааст ки мутобиқ шудан дар дастаи нав шаҳру мамлакати нав барояш хеле мушкил аст. Месси дар 12 бозии Лига 1 иштирок намуда ҳамагӣ 1 гол ба сама расонидааст ва ПСЖ бошад бо касби 53 имтиёз дар 22 бозӣ сарнишини ҷадвали чемпионати Фаронса дар мавсими имсола аст. мутобиқ шудан дар дастаи нав ва шаҳри нав на танҳо ба ӯ балки ба янгамон Антонелла низ мушкил аст ва ӯ ошкоро аз шавҳараш талаб дорад ки ба Барселона баргардад. ба фикри шумо дӯстон, чаро ин суханонро Месси ба ҳамдастҳои собиқаш гуфта бошад? шояд ӯ ишора дорад ки капитанҳои даста бо сармураввӣ барои баргардониндани ӯ мусоидат намоянд? фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед ва ҳамчунин қайд намоед ки оё шумо бародарон мехоҳед ки Месси ба Барселона баргардад ва сабабаш дар чист? мо бошад бо шумо хайру хуш намекунем. ин реклама барои он нафароне ки ба ин дорӯҳо ниёз доранд. чӣ хеле ки медонед, ширкати Азия Маркет тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёри блогерҳои машҳур ҳамкорӣ мекунад. ва Азия Маркет ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст. ба ҳамин хотир Азия Маркет аз имрӯз сар карда то рӯзи 24 феврал бахшида ба рӯзи артиши миллӣ дар ҳамаи дорӯҳои худ 15% таҳфиф мекунад. дорӯҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои риши мӯи сар барорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар дорӯҳои гиёҳӣ ва оригинал. шумо метавонед худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада ҳамаи дорӯҳои ширкати Азия Маркетро бо таҳфиф 15% харидорӣ кунед.